ты будешь разговаривать? Давай. Давай. Салом алейкум духтаро, хуш омадидтон ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳаститон. Мо аллакай як моҳ боз ватананда. Рости гапа гӯям, ҳамаи процессҳои дажи борондорию самолёт чихе шитим, чихе ватан ба омдим, ҳамаша видео кадаи будам. Флешкартам чихел шуд, инҷа омда акор буромад, ҳама видеомо далит шуд. Барои ҳамин ҳайрон нашавитон ки як бора аз Россия буду Тоҷикистона видеош пайдо шуд гуфта. Агар ки ба ногов вастанавид шавад мепартом. Инҷа мо баъди 2 ҳафтае ки аз Россия омадим, кӯҳпачақ задан марафтим. Падарам, модарам, хуштоман ва кӯдако ҳамамо оилавӣ. Тақрибан 1.5 соати наро як хонаи шинос буд, ҳаминҷо рафтим ва ҳамин хел кӯҳанда зиндагӣ мекунанд. Природаошон ҷудо, ҳам хушрӯ, ҳам ҳавошон салқин, где-то 10 градус мова нигоҳ кардагинда. Тарафҳои мова масалан 35 градус бошад, унҷанда оли 25-20 градус ҳаво. Ҳамин хел роҳҳоя видеова гирифта рафтосиям. Кӯдако хурсанд инҷа ва омдаги мова. Марҳамат, видеои то охириша тамошо кунедтон. Мо арӯи ҳавли берима буромдем, кӯҳоя яво биним гуфта. ҳаво инҷа ҳоли анча салқин, где-то 10 градус фарқ мекунад ҷои мо, ки агар бисёр набошад. Мана ин хонандамо инҷа бузоқ гаштааст. Мана ин хонанда мошин истода сири ҳавлинда исриқоя испанд. Ода биш бигӯем испанд. Ана природа. Видишь, красота? Видишь, на интернет. Говорится, на интернет дорого. Просто это. Мы где? Дай мне ручки свои. Мама. Видишь, красота, природа. А тут это овечка. Овечка? Ага. Вот овечка, вот вы смотри, сколько овечек. Я посчитаю. Овечек сколько. 5. Видишь? Вон там. Овечки, вон там. Как овечка. Иди, я фоткаю. Идем. Я с вами. Мама. Пошли. Фоткаемся. Я с вами. Осторожно. Адам кува намедавад, хорошо? Мама, что будет, если их напугать? Ну, убегают, а ничего будет. Все, видишь, какая красота. Не овечка. Овечка? Тебе факат шьёдат овечканда. Не ходи. Бисёр ҷудоям. Ин зардолу. Гӯраҳош ҳоло майда. Хотя моя тарафамонда уже зардолию, ончую, гелос ҳамаш пухтагӣ уже адо шудааст. Бала, иҳоя гӯраш нав ҳоли майда. Як сол мо охири моҳи июланда омдаги будим, мехел уже ягон ҷонда зардолию, олучаю, гелос набуд. мо омдаги мода накун инҷа сурх шудастаги буд. Аз сабаби ҳамин ҳавош хунук будан анча ваҳош бевақт мешавад. Тар меваҳош бевақт мешавад. Ин бодом инҷа ҳамихе гулли хушрӯбтаст. Вай сад барги ёвоӣ мегӯд ку ҳамихела гасиқам. Мана сад барги ёвоӣ, мана гӯрачавуш. Анҷма зардолу пухтаги пухта хорафтаст уже. Мана гӯрачавуш. Майдича гӯра. Хотя чақадар 1 соату 20 минут меам хе омдим мошинки. 1 соату 20 минут омдим максимум. Агар 1 соат набошад. Короче, ра наздики дури дурам 3-4 соати наране. Манам хел боғо. Инҷанда шланка обомдост ба фикрам ҳамин худошон авай кадаги. Амин боли ку манам
чашмаю ам хел обо хайку ам хела ка худошам грон омдаги инҷа ва чоҳ гуфтан невозможно бдагис обои чунки обош яхтар дасташо ягар дасту карах мешад инҷа намедонам инҷа сиқам баняошам пеши обана как раз чунки манаи берин ваяшай ало мекатак ҷошай ин бодом мана бодом гӯрича гирифтам гӯрича мехӯрим ҳозир неки сари одам чағ мезанад тахи кӯва баланду бирой агар сар чағ мезанад кунам хел сарам чағ задост мана гелосаш мана гелос аку намехи кавуча ҳозир шашам метам мана олуча майда сепчаҳои мо пухтагӣ инҷаи мана сепчааш гулои садбар камеқа хушрӯ шукуфтагӣ ки душа атрафи офтоб будам қадарам наздарам дост хелам инҷа исма чандин сола исма сиқам тухмошки ҷана ҳавзошам будааст мана арӯи ҳавли вид тарафи поима манехел тарафи боло манехел амир гӯрача ваи мо пухтагӣ зардолимо айҳо гӯрача гелосошнам ахи гӯрача ваёшонам гӯрача олчаош духтарон мо амиха карда рӯзи дароз аминҷа шиштим моя меҳмондорӣ карданд якта мол куштанд шӯрбо андохтанд ҳасиб кала шӯрбо шуд боз гӯшт зирбонданд ягоне хеваҳои ҳамаша процессша видео кардагим не чунки амир гира кард бардошта гаштам рӯзаш ки рӯи ҳавлинда анами хел оилавӣ наздам гирифтим анакнун уже соат 7:30 шуд роҳ ба баромадосим то мерим хона ва соат 9 мешад раҳмат ки бо мо будитон хайр то видеоҳои оянда